дар доираи лоиҳаи 30-солагии рушди муносибатҳои Тоҷикистону Амрико, ки амалкунандаи он маркази тадқиқоти журналистии Тоҷикистон мебошад, барои рӯзноманигорон пресс-тур ташкил карда шуд. дар сафари нахустини худ рӯзноманигорон аз шаҳри Бохтар дидан намуданд. дар ин сафар 14 рӯзноманигори ВАО-и гуногуни кишвар иштирок доштанд. пас аз расидан ба шаҳри Бохтар, аввалан дастандаркорони лоиҳа рӯзноманигоронро ба маркази амрикоӣ дар Бохтар бурданд. мақсади рафтани рӯзноманигорон ба маркази мазкур дидан намудан аз фаъолияти он ва суҳбат бо омӯзгорону донишомӯзони ин марказ буд. дар маркази мазкур рӯзноманигоронро кормандони он ҷо самимӣ пешвоз гирифтанд. рӯзноманигорон бо хатмкунандагони ин мактаб, ки аксарият тариқи барномаҳои гуногуни сафорати Амрико ба ин мамлакат сафар доштанд, суҳбат намуда бардоштҳои онҳоро аз кишвари Амрико пурсон шуданд. кормандони ин марказ ба рӯзноманигорон дар бораи кору фаъолияти худ ва чӣ гуна муваффақ гаштанашон то имрӯз нақл карда, ҳамзамон ба сафорати ИМЕА барои гранту лоиҳаҳояшон изҳори сипос намуданд. фарҳод тоиров, ки тавассути барномаи ҷаҳони боз ба Амрико рафтааст, таассуроти худро дар бораи ин барнома чунин баён кард. ман хатм кардаи барномаи ҷаҳони боз соли 2016 ба ман муяссар шуд, ки дар номинатсияи нақши ҷавонон дар ҷомеаи шаҳрвандӣ ба Вашингтон ва Нью-Мексико, штати Нью-Мексико сафар кунем ва бо фаъолияти ҷавононе, ки дар он ҷо барои пешрафти ҷомеаашон нақш доранд, шинос шавем. ва мақсад аз он иборат буд, ки мақсади ин барнома мо он маълумотҳо навигариҳое, ки дар унҷо дида мебиёем, омада дар Тоҷикистони худмон барои пешрафти Тоҷикистон, ҳал кардани масъалаҳое, ки масъалаҳои иҷтимоӣ ҳиссаи худмона бигузорем. сипас рӯзноманигорон ба донишгоҳи давлатии шаҳри Бохтар рафта аз кору фаъолияти маркази забономӯзии муассисаи мазкур бохабар шуданд. барои боварӣ ҳосил кардан ба эътимодокии кори анҷомшуда, дар он ҷо рӯзноманигорон бо мардум суҳбатҳои ҷолиб доштанд.